Ассалому алайкум бародарони азиз, ҳама касак хуш омадем ба канали Турдимурод Кавракич. Бо шумо ҳастам Турдимурод Кавракич. Бародарҷоно, дар ки ҷое ки бошен соҳ саломат бошен, сарбаланду хонобод бошен. Бародаро, ҳозир як чизро шуморо тавсия метавам. Як бародар ҳозир границаи Қазоқистон ҳошидаги аст, метавонем Қазоқистон граница пресекат карданда, яъне ки такси ба Қазоқистон, Россия мерад, мебарад, опит дорад, чанд сол пеш кор кардагиай. Шумо да ягон мушкилӣ бошад, дар раҳ ёрдам метиҳад, метавонед ки ин ҳамин номерро дар ҳар дишта занг занед, айнуми мо гап занем, бо ягон 500 рубл скидка мекунад. Дар ҳоли замон мумкин дар сарҳад бошад, дар раҳи Москва бошад, шумо метавонед як бор занг занед, агар набардорад мумкин хоб аст, мумкин дар раҳи роминг дар Заралиём рафтеста, наметавона бардошта. Агар бардорад гап занед, набардорад ватсапишта ёки нависед, ака мо сарҳад мерем, мара ёрдам дар кора, шуморо мебарад, меорад. 7500 рубл мега як тараф рафта оварданаш, айнуми гап ма гап занед, 500 рубл скидка мекунад. Ин ҳамин номеро дута номер ай ҳамин одамай метавонед занг занед, одам боварнокай коротон набуд мекунад. Каси марҳамат документош тамом шудагӣ боша, барои миграсионкаи нав метавонед граница пресекат кунед. Айбораи бозӣ омаданӣ бошем, бозида билетомо ками кам мондага, насиб боша ҳамин як рӯза да билето тамом мешавад, бозира сар мекунем. 1000 рубл дар 3 та билет, бозӣ дар чойхона мегзарад, бо дӯстон бо якҷоя мегзаронем. Шоҳ-ҷоизааш 100 000 рубл, дуюм шоҳ-ҷоизааш $1000, сеюм шоҳ-ҷоизааш $500, дута $20000, дута $10000, 10 та $5000, $500, $4000, $3000, $10000, 102 дона призои пулӣ дорем. Шербачо метавонем ки харидорӣ кунед. Бегаи бо эфир да медороем, як бора хати шумо чахчах мекунем, чӣ гапай, чӣ хабарай, кай бозия, чанд билетомон, як айда дига мекунем. 330 рубл хати соҳиби 100 000 рубл мешед. худам бовар намекунем ки дар ҳақиқат бозӣ дар 330 рубл хати соҳиби 100 000 рубл шудем. Бозӣ честнай, 200% честнай, фақат омад дар кора бародарҷоно. Сарбаланду хонобод бошем, бо бегаи насиб боша, эфирда шумо қад чахчах мекунем, саволо боша ҳамаша ҳал мекунем. Сарбаланду хонобод бошем. Хайр.